дар ноҳияи вақт дар доираи нақша чорабиниҳои раисати агентии меҳнат ва шуғли аҳолии вилоят бо ибтикори шуъбаи агентии меҳнат ва шуғли аҳолӣ ярмаркаи ҷойҳои корӣ холӣ ва вазифаҳои озод доир гашт. дар ин чорабинӣ дар радифи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия, намояндагии ташкилоту муассисаҳои ноҳиявӣ, ҳамчунин намояндагии ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди ҷунтаи Синсулу Данғара ва ҷамъияти саҳомии кушодаи нерӯгоҳи обии барқии Роғун иштирок намуда, дар ҳисоби умум наздики 200 ҷойҳои кории холӣ бо нишондоди музди меҳнат аз 1,5 то 3,000 барои корҷӯён пешниҳод гардид. дар ин рӯз ҳамчунин ба рӯйхатгирии нафарони бешуғл ба роҳ монда шуд, ки тибқи иттилоъ онҳо ба курсҳои омӯзишии кӯтоҳмуддат ҷалб мегарданд ва бо сертификату диплом таъмин мешаванд. طبق نقشه رئیسیت агентии مهنت و شغل اهالی در ولایت ختلان در اساس درخواست تشکیلات مؤسسه‌های ناحیه ярмаркаҳои ҷойҳои кори холӣ ва вазифаҳои озод гузашта истода аст. дар ин ярмарка мудирони шӯъбаи кадрҳои ташкилоту муассисаҳо иштирок намуда ба бекорон ҷойҳои кори худро пешниҳод карда истодаанд. шаҳрвандони бекоре ки дар ҷустуҷӯи кор мебошанд метавонанд дар ин чорабинии мазкур иштирок намуда ба худ касбҳои дилхоҳ пайдо карда метавонанд дар ташкилоти муассисаҳо бо ҷойи кори доимӣ таъмин шаванд. ташкил ва баргузор намудани ярмаркаи ҷойҳои кории холӣ ва вазифаҳои озод аз масъалаҳои муҳим ба ҳисоб рафта дар партави сиёсати иҷтимоии роҳбарияти ҳукумати кишвар амалӣ мегардад ва ҳадаф таъмини корҷӯён бо ҷойҳои корӣ ва фарогирии нафарони бешуғл ба омӯзиши касбу ҳунар дониста мешавад. маъруфи назири, Фахриддини Карим, Намузали Эргаш барои барномаи иттилоъоти ахбор.